ободиву зебогии шаҳр аз фаъолияти кормандони муассисаи манзилию коммуналии шаҳри Турсунзода вобастагии калон дорад, зеро ин ниҳоди давлатӣ дар самти шинонидани гулу бутоҳои ороишӣ, кабудизоркунӣ, чароғонкунӣ, таъмири роҳҳои нақлиётгарди байнишаҳрӣ, фаъолияти шабонарӯзии чароғакҳои роҳнамо ва амсоли инҳо кору фаъолият менамояд. дар робита ба ободу зебо гардонидани шаҳри Турсунзода мунтазам аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода тадбирҳои муассир андешида мешавад. имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори Турсунзода-шаҳр бо мақсади вусъат бахшидани корҳои ободониву зебогардонӣ мунтазам ҳашарҳои дастаҷамъона ва шинонидани гулу бутоҳои ороишӣ роҳандозӣ мегардад. дар муассиса 109 нафар кормандон кор фаъолият дошта, аз онҳо 82 нафар мард ва 27 нафар зан мебошанд. ҳадафи асосӣ аз роҳандозии чунин корҳои ободониву зебогардонӣ ин сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ин замина дар гарбхонаҳои муассисаи мазкур имрӯзҳо парвариш ва нигоҳубини гулҳои ороишӣ ҷараён дорад. чиқдир ки медонед имсол 30-солагии ҷашни истиқлоли давлатамон ҷумҳуримон ҷашн мегирем. барои ҳамин бо ташаббуси дастгирии раиси шаҳрамон муҳтарам Акрамзода Парвез айк Федератсияи Россияи хориҷ чанд намуд тухми гулҳои аълосифат, яъне тагестис, салвия, петуния ворид кардам. аммо имсол тасмим гирифтем ки барои обод зебогии шаҳрамон аксаран 300 000 гулҳои ҳаргуна ороиши мавсимӣ баровардан. дар айни ҳол дар гармхонаҳо 100 000 гулҳои ороиши мавсимӣ барои берун баровардан тайёр, 200 000 гулҳо парвариш дорем. дар гарбхонаҳои муассиса ба миқдори 210 000 дона гулҳои мавсимӣ алосифати намуди чинигул, катарантус, тагес, виола, салвия, петуния, синерария, вербина, зина, ливини зев ва ба миқдори 20 000 дона гули лола дар қутиҳои полиэтиленӣ парвариш карда мешавад, ки рӯзҳои наздик масъулин шинонидани ин гулҳои мавсимиро дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳр шурӯъ менамоянд. кори қитъаи мо ай моҳи октябр сар мешавад. ай моҳи октябр мо тухми гулҳои ороиши мавсимӣ дар ящикҳо мекорем. баъди 30-35 рӯз аллаки ино барои пикировка тайёр мешавад ва ба пикировка мегирем. 70 рӯз пас тайёр мешавад ки бо берун мебурорем. ба ғарази гулҳои мавсимӣ мо 25 000 гули лола ҳамин сол якум сол мо парвариш дорем. пеш наврӯзи аҷам мо бояд бурорем. мо бо тасмим гирифтем ки ҳамин сол ягон дар ҳудуди шаҳри Турсунзода ягон ҷои бегул намемонад. мо соҳаи ҳамин гулкоро кӯшиш мекунем ки барои зебогии ободии ҳамин кишварамон сарми хузор мегузаронем. ҳоли ҳозир дар гарбхонаҳои муассиса парвариш ва нигоҳубини 75 000 дона гули садбарг, 140 000 дона ниҳоли қаламчаи гули садбарг идома дорад. дар давоми соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳри Турсунзода аз 200 000 то 300 000 дона гулҳои мавсимӣ ороишӣ шинонида мешавад. дар ҳақиқат имрӯзҳо шаҳри Турсунзода бо роҳандозии чунин корҳои ободониву тозакорӣ намои дигар гирифтааст, ки ин барои боз ҳам рушду такоммулӣ ёфтани шаҳри азизамон мусоидат менамояд.